расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни даҳум рақами рейтинг Маусар Евлоев бо рекорди 16-0 ва 11-ум рақами рейтинг Брайс Митчел бо рекорди 15-1 рӯзи 8 май дар турнири UFC 288. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. рӯзҳои истироҳатии гузашта турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни ним сабук Макс Холлоуэй ва Арнолд Аллен вохӯрданд ва онҳо як муҳорибаи хеле шавқовар ташкил карданд ки тамоми 5 раунд идома дода дар натиҷа Макс Холлоуэй бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард ва баъди муҳориба гуфт ки рақиби навбатии худ киро дидан мехоҳад. аз байни ҷангварони калонсол корейский зомби ягона шахсе ҳаст ки ман бо ӯ ҷангидагӣ нестум. фикр мекунам ки ин муҳориба ба ман писанд меояд. ин муҳорибаро метавонанд ки дар Австралия ташкил кунанд. дар Австралия бояд ки турнир баргузор гардад, аммо мо намедонем ки кай ин турнирро ташкил мекунанд. агар ки корейский зомби ин муҳорибаро хоҳад, пас боварӣ дорам ки ба ӯ чунин муҳорибаро медиҳанд. ман бо ӯ қуввоозмоӣ кардан мехоҳам. ӯ яке аз он шахсоне ҳаст ки ман муҳорибаҳояшро тамошо мекардам вақте ки ҷавон будам, гуфтааст Холлоуэй. хотиррасон мекунем ки Макс Холлоуэй аз соли 2014 дар вазни ним сабук танҳо дар муҳориба зидди Александр Волконовский шикаст хӯрдааст. аз соли 2014 то имрӯз ба ғайр аз чемпион Александр Волконовский ҳоло ягон ҷангвари вазни ним сабук Макс Холлоуэйро шикаст додагӣ нест. дар се муҳориба зидди Волконовский Макс бо қарори доваро шикаст хӯрдааст. дӯстон, шумо чорум муҳорибаи онҳоро дидан мехостед ё не? чӣ гуна ки аз наворҳои гузашта медонед, Чарлз Оливера осеб гирифт ва муҳорибаи ӯ зидди Бенил Дариюш рӯзи 6 май барҳам хӯрд ва ташкилоти UFC гуфтанд ки муҳорибаи онҳоро ба дигар саҳна мекучонанд. шаби гузашта худи Бенил Дариюш хабар дод ки саҳнаи нави муҳорибаи онҳо рӯзи 10 июн аст. ҳамчунин Дариюш гуфт ки агар ин дафъа муҳорибаи онҳо барҳам хӯрад, пас ӯ муҳорибаи унвонӣ талаб мекунад. онҳо гуфтанд ки муҳорибаро рӯзи 10 июн таъин мекунанд, аммо ба ман ҳоло ҳам шартнома додагӣ нестанд. аз ҳамин сабаб ман ба ин чиз боварӣ надорам, аммо ин чизе ҳаст ки онҳо ба ман гуфтанд. ман ба онҳо гуфтам ки агар ӯ боз як маротиба дигар аз муҳориба даст кашад, пас ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳед ва онҳо гуфтанд ки ҳамаи кор маҳз ҳамин гуна мешавад, гуфтааст Дариюш. хотиррасон мекунем ки аллакай ин дуюм маротиба аст ки аз сабаби гирифтани осеби Чарлз Оливера ин муҳорибаро ба дигар саҳна кучонида истодаанд ва агар ки ин дафъа Оливера осеб гирад, пас UFC бояд ки ба Дариюш муҳорибаи унвонӣ зидди чемпион Ислам Махачев диҳанд, чунки Бенил Дариюш дар ҳақиқат сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонед фикроятонро дар комментария нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. президенти UFC Дана Уайт шаби гузашта хабар дод ки чемпиони вазни миёна Исраил Адесаня аз онҳо муҳориба талаб карда истодааст. Адесаня бо зангҳои телефонии худ маро ва коргарони моро ба дод овардааст. ӯ беист занг зада пурсида истодааст ки муҳорибаи навбатӣ ма кай баргузор мегардад. ман боз ҷангидан мехоҳам ва ана ҳамин феъли Адесаня ба ман писанд аст. Исраил Адесаня беист ҷангидан мехоҳад доимо ва омодааст ки зидди любой ҷангвар ба муҳориба барояд. ҳозир мо оиди муҳорибаи навбатии ӯ кор карда истодаем ва умедворем ки ба наздикии ӯ муҳориба мегузаронад. шояд ки то охирҳои тобистон мо боз муҳорибаи ӯро мебинем. ҳозираш да намедонам ки рақиби ӯ кӣ мешавад, вагарна ба шумо хабар медодум, гуфтааст Уайт. хотиррасон мекунем ки Исраил Адесаня рӯзи 8 апрел дар дуюм раунд Алекс Перейраро бо тариқи накаут шикаст дода камарбанди худро баргардонда буд ва чӣ гуна ки мебинем ӯ ҳарчи зудтар боз ба октагон баромадан мехоҳад. ба фикри шумо рақиби навбатии Исраил Адесаня кӣ шуда метавонад? фикротонро нависен дар канали мо ҳатман обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.